ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷе, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар. дӯстони азиз, навори имрӯза навори хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Бохтар ва аз ноҳияи Данғара, аз шаҳри Кӯлоб, яъне ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон барои шумо имрӯза навор пешкаш мекунем. Агар дӯстони азиз шуморо барои реклама кардан ягон чиз дошта бошед ё ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, хонадори заминдори квартира, мошин, хулоса любой чиз дошта бошед барои фурӯхтан, ҳатман дар ватсаби ман 911 32 43 44 суратоша гирифта қатъи маълумотҳои пуррааш дар ватсап мепартоед. Дар 4 ютуб канал реклама карда бо хости Аллоҳ дар ҳамин 3-4 рӯз фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон. ба ҳаматон тамошобӣ фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза аз тарафи подписчикомон, яъне ки молҳои фурӯшӣ равон кардан, гӯспанд ва биз рой кардан, ки бо нархҳои дастрас ва арзон гуфтага, ки срочно ҳамаша дар як ҷойга мефурӯшам. хуб, нигоҳ кунед дӯстони азиз, 14 то гӯспанд мебошад, 14 то гӯспанд, 18 то буз астай, яъне ки 19 то буз аста, як тои дигараш майдакай гуфтага. хулоса гӯсфандора фурӯхта мешавад бо нархи 2200 сомонӣ. Майдаву калон ҳамаша бо як нарх фурӯхта мешавад ва боз инаё бузҳошанд дӯстони азиз. хоб 18 тои дигар буз дорад. ҳамаша дар якҷоягӣ фурӯхта мешавад 1100 сомонӣ. инҳо қарор доранд дар шаҳри Кӯлоб дар ноҳияи Восеъ. касоне ки дӯстони азиз чӯпон бошад, яъне ки биз ва гӯспанд дар коршон бошанд, ина марҳамат бо нархҳои дастрас фурӯхта мешавад. дар рақамҳои 0186 метавонед тариқи рақамҳои ватсапшон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳаст, ки қарор дорад дар Федератсияи Россия, дар шаҳри Сафонова, Смоленская област, дар Горни қарор дорад. хулоса дӯстони азиз, гуфтага, ки хона дуошёна ҳастай 110 квадратӣ метр мебошад ва 4 дар хона дар 16 сотиқ замин сохта шудагай. гирду атрофи хона маҳкам, ҷои беҳтарин. хона гуфтага, ки иваз карда ҳам мешавад ба хонаи дар Тоҷикистон буда, ки дар шаҳри Ҳисор бошад, боз хубтарак мешавад. хона аз вокзал 3 километр дур мебошад ва дар вокзал электричка ҳастай, поиз, автобус, ҳамаи чиз, яъне ки ҳастай мушкилӣ надорад бе ягон расхода, бе ягон камбудӣ. ва дар наздикиаш мактаб, магазин, масҷиди калон, аптека, садиқ, озон, валберис, хулоса ҳамаи чиз ҳастай дӯстони аз гуфтагай. гирду атрофи хона маҳкам забор дорад, гараҷи мошин ҳам дорад. банияи дарунӣ хона тагиш полни падвал мебошад. дар якум этаж гуфтагай дӯстони аз, ки дар хона бо балкон ва кухни ҳам дорад. дар якум этаж, дуюм этаж бошад, дар хона ва балкон дорад. хоб 4 дар хона 16 сотиқ замин. нархи хонара 2 миллион рубли русӣ мега иваз карда мешавад ба хонаи ба Тоҷикистон будагӣ. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки хонахар бошед аз шаҳри Сафонова бо нархи 2 миллион рубл, иншоалло ки хонаи беҳтаринай ва бурд мекунен, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. дар рақамҳои рӯи экранда метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. марҳамат дӯстон. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳасте, ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар қалъаи Ҳисор мебошад. дар хона якта калидори калон дорад.
масоҳати заминиш гуфтага ки 4 сотиқ заминаи марҳамат бародари азиз, касоне ки аз шаҳри ҳисор хонахар бошед бо нархи арзон сорошна фурӯшиай. дӯстони азиз, дар хона гуфтем ва 4 сотиқ замин дорад. нархша 200 000 сомониш мега. боз муомилаи хубам дорад. оби свет мушкилӣ нестай. дарвоза ҳам часпондагӣ. 4 сотиқ замин дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. нархша 200 000 сомониш мега. дӯстони азиз, гирду атрофи хона маҳкам ва арзон мешавад. ҳатман аз номи сомонаи мо насти натиҷаи салом расонед. иншоалло ки гуфтагие ки арзон ҳам мешавад. дар рақамҳои 989 08 88 52 рақамҳои ватсапш ва рақамҳои дастӣ дар рӯи экрани мо шумо монагай метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. ва дӯстони азиз, ба хотири меҳнати мо ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канали Насим Деҷа подписатсия кунед, чунки дастгирии шумо ва пешравии мост. агар шуморо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар WhatsApp рӯй кунед, бо хосияло реклама карда фурӯхта медиҳем. ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон. эълон ба худу калон ва ба ҳама ёру дӯстон, ба ҳама подписчикон. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан ё ин ки фурӯхтан, марҳамат дар WhatsApp ман роя кунед. иншаалло ки дар 4 YouTube канал реклама карда бо хости Аллоҳ дар 3-4 рӯз ё ин ки дар 1 ҳафта фурӯхта медиҳем. марҳамат дӯстон, дар WhatsApp равон кунед. ва дӯстон, мегузарем ба чорумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20-солагӣ. 8 сотиқ замин дар хона дорад. калидор дорад. форат ба нияш мекунӣ. хонаҳо сервиси ба 540 мебошад. оби свет ҳам дорад. аз бозори Гулистон 1 километр 200 метр дур ҳастае. лаби роҳи калон. мактаб қариба 1 километр дуртар мебошад. хонаҳо документ дорад. сертификат қарор дорад. 1 мошин қум, 1 мошин шебен, 1 мошин газсанг, 1 мошин хок, 1 то устава, 4 дона шифр падарка. хонаҳо семблоқади кадаги тайёранд. нархша 95 000 сомониш мега. дӯстони азиз, марҳамат метавонед дар рақамҳои 80 90 хади занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Баҳор, деҳаи Гулистон. 1 дар хона 3 сотиқ заминай. нархша 95 000 сомониш мега. 3 сотиқ замин 1 та временка дорад. документош сертификат дорад. оби свет ҳам дорад. агар ягон квартира як хонага бошад, алиша мекунем, қарз дода намешавад. замин шахсоне ки ҳастанд ки меган ними пулша метем, нимша ба метем, ё ки меган ба мошин алиш мешава, алиш намешава ба мошин. хоб дӯстони азиз, 1 дар хона временка дорад. 3 сотиқ замин дар шаҳри Ваҳдат, сроочна фурӯшӣ. нархша 95 000 сомониш мега. дар рақамҳои 007 07 05 21 хади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. духонага фурӯшӣ дар бинои навстройка, дом 6 ошёна. хона қарор дорад дар 5 ошёна ҷойгир буда, дом ҳам лифт надорад. таъмири люкс, яъне ки таъмири замонавӣ ва ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона дорои 55 метри квадратӣ мебошад. дар назди хона мактаб, магазин, бозори корвон мебошад. хона яъне ки бо шартнома дорад. нархи хонара 420 000 сомониш мега. хоб дӯстони азиз, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳибхона дар рӯи экранҳои мо шумо мондагиай. дар ҷои беҳтарин
ده خونگاه 55 کвадрат метр дар ноҳияи Фирдавсӣ ҳастад. дӯстони азиз, касоне ки дар комментар менависанд ки натиҷаи хонаҳои арзон, хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе ба Навобагӣ ин марҳамат 420,000 сомониш мегӯяд. боз аз номи сомонаи мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед, иншоалло ки арзон мекунад. дар рақамҳоро экрана ҳатман занг бизанед. одамони хонафурӯш аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам ба хотири ҳамин ғарибҳо камтаракам бошад, яъне ки хонара арзон кунед. хоҳиш мекунам хона арзон кунед, боз беҳтарин мешавад. зиндаву сарбаланд бошед. ҳазор раҳмат калом барои дастгиритон. дӯстони азиз, 7-мин ийлоли мо хонаи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи Кушониён, воқеъ дар ҷамоати Бустонқалъа назди больницаи Қарабуло Димитров. хоб дӯстони азиз, 4 дархона 2 сотиқ заминай. гуфтагие ки аз 4 ҳуҷра иборат буда бания кӯхни ҳоҷатхона иборат мебошад. илтимос беҳуда занг назанед. рақамҳо фақат дастиянд. нархша 350,000 сомониш мегӯяд. ремонтҳои замонавӣ. хоб дӯстони азиз, гирду атрофи хона маҳкам, дар наздикияш магазин ҳам хеле чизо ҳастай. хоб дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар бошед, дар рақамҳои 071 72 52 52 танҳо рақами дастияй метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, 8-мин ийлоли мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Қаратагинский, 3-ум кӯча. 500-600 метр дур ҳастай аз канишкаи 5, автобуси 20. хона 2 сотиқ заминай, 1 этажа, 3 дархона плюс 1 подвал, ҳаммом ва ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонт падабой, оби свет ҳастай, магазин дар наздикиш дорад. нархи хонара 350,000 сомониш мегӯяд. нархи охириша дигар вабше арзон намешавад. охири нарх дар рақамҳоро экрамда охириш 20 метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 9-мин ийлоли мо хонаи фурӯшӣ, хонаи беҳтарин дар ноҳияи Рӯдакӣ бо нархи арзон, срочна фурӯшӣ. хоб ноҳияи Рӯдакӣ ҷамоати Эсанбой, 4 дархона 20 сотиқ замин дорад. дӯстони аз бахшиш 20 сотиқ замин дорад гуфтагиай. хоб нигоҳ кунед ки ремонтҳош чӣ хел ремонтҳои беҳтарин кардагиай. и якамо срочна гуфтагиай ки мефурӯшимаша. банияи дарунӣ дорад. нархша 440,000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 989 41 64 64 қадар метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи дастгираки поён, яъне ки хулоса ҳамун тарафо. дар хона хонаи барак сохтагӣ астай, пастак, масоҳати заминаш 20 сотиқ заминай, срочна гуфтагия ки фурӯхта мешавад. дар хонаи барак дорад. касоне ки аз ноҳияи Ёвон, яъне ки заминхар бошед, заминаш бениҳоят калонай, 20 сотиқ замин. нархи хонара 185,000 сомониш мегӯяд. фақат дар хонаи временка дорад. масоҳати заминаш гуфтагия ки 20 сотиқ заминай. дар рақамҳои 991 00 1973 қадар метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат намоед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Сарбанд, яъне ки Леваканда қарор дорад дар лаби дарё. дар хона 2 сотиқ заминай, 2 сотиқ замин дорад. нархи хонара 160,000 сомониш мегӯяд. хоб дӯстони азиз, 2 сотиқ замин гуфтем. хона ремонтҳои соз кардагиай, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ, дигар расход надорад. оби свет ҳам мушкилӣ нест. нархи хонара 160,000 сомониш мегӯяд. марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Сарбанд хонаи арзон
гуфтагӣ будем бо нархи 160 дар рақамҳои рӯйкарамда 886 42 37 37 қадӣ метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. шербатшо ва апаву хоҳаро хонаро бену роҳат кунед. бовар кунед беҳтарин хона ҳастай ва дар нархаш арзанда мебошад. неки қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, деҳаи Гулистон. дарвозаи нави хушрӯчаспондагӣ 6 дар хона ва дар 8 сотиқ замин сохта шудагиай. инҷа дӯстони азиз калидошай ремонтҳои замонавӣ, ремонтҳои беҳтарин евроремонт кардагӣ нархи хонара 340 000 сомониш мегаҳад. ина марҳамат бародари азиз кадоме ки аз ноҳияи Зафаробод хонахар бошед бо нархи 340 000 сомониш мегаҳад. дар рақамҳои 926 30 30 52 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат намоед. дӯстони азиз ин соҳибхона рости гап беруни хонара гирифтагӣ рой накард, фақат дуруншай марҳамат хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ 3 дар хона 10 сотиқ замин сохта шудагиай. светиш пастаяни ҳастай, чашма дорад, оби чашма дорад барои агарод кардан. документош тоқа паспорт яъне ки техпаспорт дорад. 3 хона 2 татабчан 10 сотиқ замин ҷои чарогоҳ ҳам дорад. адрес деҳаи маҳмурот. марҳамат бародари азиз нархша 215 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 979 80 77 77 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз навори мо ба охир расид. ҳазор раҳмати калом барои дастгирдон. ҳатман дар таи комментария 500 пилусора кунед. худованд нигаҳбонтон бошад. хайр дӯстон.